андре барои худ ва дӯсташ чойи русии дӯстдоштаашро дам кардааст. таъми ин чой ӯро ба ёди кишвараш мебарад. андре моҳи гузашта баъди шурӯи сару садоҳо дар бораи даъвати саросарии ҷавонон ба сафи артиш ба Истанбул фирор кард. вақте ба ман хабар доданд ки мумкин аст ба артиш даъват шавам, дар 2 соат либосамро ҷамъ карда аз Русия берун шудам. ман одамонеро медонам ки кӯшиш доштанд Русияро тарк кунанд ва полис ба онҳо суҳбат кардаву мепурсид ки чаро аз кишвар мераванд. ман Истанбулро интихоб кардам, зеро инҷо дур нест. ман дар бораи ин шаҳр каму беш маълумот доштам. инҷо ҳама ҷо бо забони русӣ суҳбат мекунанд. истанбул бо Русия равобити таърихӣ ва таҷрибаи қабули русҳоеро дорад ки бо сабаби нооромӣ аз кишварашон фирор кардаанд. туркия яке аз кишварҳои ангуштшуморе мондааст ки ҳавопаймоҳои Русия ба он парвоз мекунанд ва равуо ҳам бераводид аст. аз ин рӯ аксари русҳо ҳоло дар ин кишвар паноҳ мебаранд. гурӯҳе ҳам мехоҳанд тавассути Туркия ба давлатҳои Аврупо роҳ ёбанд. ман ин хабарро хондам ва фикр кардам ки марзҳо баста мешаванд. фикр кардам ки инҷо охирин роҳ барои рафтан аст. шумо метавонед бо роҳи осон аз Русия ба Аврупо биравед. аввал бояд ба Истанбул сафар кунед ва баъд ба Аврупо. дӯстони зиёди ман дар хориҷи кишвар зиндагӣ доранд. онҳо сайёҳат рафтанд ва дигар барнагаштанд. аксари русҳо ҳоло дар Туркия моликият мехаранд. ин имкон медиҳад ки онҳо сармояи худро ҳифз кунанд ва ҳатто шаҳрвандии Туркияро бигиранд. барои ширкатҳои туркӣ ҳам ин як фурсати хуб аст. ҳатто берун кардани Русия аз низоми интиқоли пулии SWIFT ҳам барои харидории моликият дар Туркия монеа намешавад. онҳое ки дар ҷустуҷӯи барнома барои гирифтани шаҳрвандӣ ҳастанд, бештар ба сармоягузории амвол дар Истанбул таваҷҷӯҳ доранд. ҳоло ба далели маҳдуд шудани хадамоти SWIFT мардум барои интиқоли пул мушкил доранд. вале роҳҳои дигар ҳаст. махсусан криптовалюта як роҳи хеле хуб барои интиқоли пул ба Туркия аст. андре мехоҳад ба Аврупо биравад ва зиндагии навро шурӯъ кунад. аммо ҳоло фақат ба ёди хонаводааш аст ки дар Русия мондаанд. ман ҳар рӯз дар бораи онҳо фикр мекунам, барояшон занг мезанам, менависам. аслан ман мехоҳам онҳоро ҳамроҳи худ гирам. ва я умед дорам вазъ дар Русия тағйир меёбад. намедонам чӣ қадар вақт лозим аст, зеро вазъи имрӯз ба солҳои хеле бади эстер монанд аст. барои ман ин марги Русия аст. ҳоло андре бо ҳамватанони дигараш ки низ аз Русия фирор карданд дар Туркия зиндагӣ дорад, кишваре ки ба паноҳгоҳи аслии мардуми рус табдил ёфтааст.